ба ҳамин монанд дар ноҳияи ҷалолиддини балхи вилояти хатлон низ 3 нафар ҷавонон барои дуздии чорвоҳои сокинони ноҳияи мазкур боздошт гардиданд. ҷиноятпешагон дар 7 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ даст дошта ба ҷабрдидагон зарари калони иқтисодӣ расониданд. офоқи қодириён дар ин хусус гузориш омода кардааст. дузди амали пастунангин буда шахсоне ки даст ба ин кирдори ҷиноятӣ ва амали ғайриинсонӣ рӯ меоранд андеша аз он намекунанд ки назди қонун ҷавобгӯ ҳастанду барои ҳамеша дар чашми аҳли ҷомеа залилу хор мегарданд. дар асоси аризаҳои шаҳрвандон оиди аз тарафи шахсони номаълум дуздида шудани чорвоҳояшон аз ҷониби кормандони шӯъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ 3 нафар аз сокинони ҷамоати деҳоти узуни ноҳияи мазкур ҳамчун гумонбарони ин ҷиноят дастгир карда шуданд. шаҳрвандон раҷабов зарровиддин соли таваллудаш 1989, ғиёсов мирзораҳим соли таваллудаш 1984 ва сафаров тоир соли таваллудаш 1989 мебошанд ки дар 7 ҳолати дуздии чорвоҳои сокинони ноҳия даст доранд. ин 3 нафар бо маслиҳати пешакӣ дар муддати моҳҳои ноябр ба декабри соли 2020 аз заминҳои хоҷагии деҳқонии сокинон ва манзилҳои истиқоматиашон чорвоҳои калони шохдорро тасарруф намудаву фурӯхта маблағҳои ба даст овардаашонро ба фоидаи худ сарф карданд ки бо ин кирдори ҷинояткоронаашон ба ҷабрдидагон зарари калони молӣ расониданд. ман 7 сар гови ҳамдиҳақҳоямро диздида фурӯхтам. дар 2 ҳолати дизди гов даст дадам. аз говои ҳами фурӯхтан 1800 сомаро додам.